салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва ғайраҳо мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. Рекламаш 20 сум аст. Ташаккури зиёд барои дастгиритон дӯстони азиз. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Зарафшон. Як комната квартира дар 13 этаж қарор дорад. 64 метр квадрат нархаш бошад. 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Об све доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. дом 20 этажа мебошад ва ин хона бошад дар 13 этаж. Кредит 50 дар 50 метиҳам ва бо мошинам алиш карда мешавад. Харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 46 микрорайон, якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира дар ҷойи беҳтарин қарор дорад. айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 219 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. доми 2 этажа мебошад. ай хона бошад дар 2 этаж. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 133 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. айни ҳол квартира коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон роҳи нав, дар наздикии роҳи Калон. доми 4 этажа мебошад. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. хона бошад. дорои як подвал мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ва шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Қайнар. 75 сотиқ замин, 3 дар хона бо 2 калидор ва 1 подвал дорад. об дар дохилаш свет ҳаст. аловхона, баня, анҷомхона, навес дорад. нархаш бошад 215 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар наздикии хона мактаб, садик. ремонти хона хуб аст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳош дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳои имо WhatsApp дорад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Худоёр Раҷабов, деҳаи Гелот ҷойгир мебошад. хона бо тамоми шароитҳо муҳайё мебошад. 6 сотиқ замин, 3 дар хона. нархаш бошад 105 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%.
خانه علیشان میشود با کوارتیره. خریدار انیق باشد، رقماشان در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید، به شما انشالله ارزان میکنند. این خانه زمینی فروشی قرار دارد در شهر کولاب بعد مسجد حاجی میرزا پیش مزار قرار دارد. 4 در خانه، بانیا، توالت، در درونش 8 سوچق زمین. نرخش باشد 60,000 سامانی با سودا می شود. آب سوید هسته، حجتاش همش 100%. خانه این حال خرابکه می باشد. خریدار انیق باشد، رقماشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید، به شما انشالله ارزان میکنند.